Паҳлавони номдори тоҷик пас аз табобати қабурғаҳояш дар як шифохона дар Олмон ба Тоҷикистон баргашт ва аз ибтидои соли нав ба давидан шурӯъ кард. Дар ин бора ба Радиои Озодӣ падари Комроншоҳ, мураббии варзидаи гӯштӣ Усто Устопиров рӯзи 4 январ хабар дод. Вай гуфт, қабурғаҳои Комроншоҳро, ки дар мусобиқоти байналмилалии дзюдо бо номи Тоскулҳои бузург дар Токио сахт осеб дида буд, чанд рӯзи аввал дар пойтахти Ҷопон муолиҷа намуданд. Ҳамроҳхон Зарифӣ, сафири Тоҷикистон дар Ҷопон, ва Зубайдулло Убайдуллоев, профессори Академияи байналмилалии Цукубаи Ҷопон, ба аёдати Комроншоҳ рафта, ба ӯ ҳаматарафа кӯмак карданд. Баъди ба по хестани Комроншоҳ ӯро барои муолиҷа ба Олмон фиристоданд. Комроншоҳ бо кӯмаки мураббияш Воҳид Сарлак, шаҳрванди эронӣ табори Олмон, дар як шифохона табобат ёфт ва баъди анҷоми муолиҷа 20 декабр ба ватан баргашт. Ба қавли Устопиров, мувофиқи дастури табибон, Комроншоҳ 12 рӯз истироҳат кард ва 3 рӯз аст, ки ӯ ба давидан машғул аст. Саломатиаш 90% барқарор шудааст, қариб ки дардро ҳис намекунад. Мутахассисони олмонӣ, травматологҳо ё шикастабандҳо устухонҳоро ҷобаҷо карданд, бо доруворӣ ва таҷҳизоти нави замонавӣ тавонистанд, ки ҷараёни табобатро хеле тезонанд, иброз дошт падари Комроншоҳ. Ба гуфтаи Усто Устопиров, барои табобати Комроншоҳ дар Олмон 2350 евро масраф шудааст. Вай афзуд, ин маблағ аз ҳисоби худи мо буд. Гуфтугузор шудааст, ки Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш, Кумитаи миллии олимпии Тоҷикистон ва Федератсияи дзюдои кишвар дар мавриди пайдо шудани имконияти молӣ харҷи табобати Комроншоҳро ҷуброн мекунанд. Зимнан, мо аз мақомоти ин кумитаҳо барои кӯмаку дастгириашон сипосгузорем, таъкид намуд Усто Устопиров. Хабарнигори Радиои Озодӣ рӯзи 4 январ ҳамчунин бо худи Комроншоҳи Устопириён тавассути телефон дар тамос шуд. Вай гуфт, дар ҳамин ҳол ӯ бо бародараш Фаридуншоҳ Устопиров, ки яке аз мураббиёнаш маҳсуб мешавад, аз рӯи дастури табибони олмонӣ ва устодаш Воҳид Сарлак баҳри иҷрои нақшаи барқароркунии саломатиаш амал мекунад. Бо вуҷуди он ки Комроншоҳи Устопириён дар охири мавсими соли гузашта сахт осеб дид, соли 2017 барояш соли дастовардҳои бузурги варзишӣ буд. Ӯ дар чандин мусобиқоти байналмилалӣ ширкат кард ва ҷоизаҳои зиёде ба даст овардааст. Вай аз ҷумла дар мусобиқоти қаҳрамонии ҷудои Осиё, ки моҳи май дар Ҳонконг баргузор шуд, дар вазни зери 90 кило соҳиби медали тилло гардид ва барои дуввумин бор ба унвони қаҳрамони Осиё даст ёфт. Зимнан, ӯ нахустин ва ягона гӯштигири тоҷик аст, ки дар риштаи ҷудо қаҳрамони Осиё гаштааст. Ӯ порсол инчунин дар Гран-прии Тошканд ҷои якум, дар Гран-прии Анталия ҷои дуюм ва дар Ҷоми кушодаи Аврупо дар Минск ҷои сеюмро соҳиб шуд. Комроншоҳи Устопириён айни ҳол дар феҳристи ҷаҳонии ҷудо дар миёни 357 гӯштигири вазнашон зери 90 кило бо 2965 имтиёз мақоми ҳаштумро касб кардааст.